рӯзатон бахайр ба шодӣ дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосозим хубем. чӣ хеле ки дар иҷа дида истодаед, мо дар иҷа ма тайёр кардастам крем барои прага. Барои креми прага ба мо чӣ лозим аст? Ма дар иҷа чӣ андохтагиам ҳозир мегӯям. Як қошиқи калон какао андохтагиам, баъд қариби 1 литр сукушон молоко, 4 та зардаи тухм, баъд каме об андохтагиам. ҳозир ҳаминҷо ҳамаша якҷоя мекунам, ҳамихеле медӯшонам. ранги заварнои крем мешавад. торик омадаст ячхел. ранги заварнои крем мешавад то ҳамун пухтанша бигӯем, то ҳамун шоколад чиданша. чӣ мекунем? худ шуруъ омехта карда ҳамихеле кофтан мегиремша, медӯшонемша. раҳмат дӯстони азиз ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария бениҳоят суханҳои хуб менависед. дар иҷа боша мо 2 та торт тайёр кардастем, якта прага, якта бисквитни, ҳардушам чоркунҷай. ҳатман ки нишон метавам ҳозир ҳамин крема тайёр карда бошам ва ёрам нишон метавам. аллакай бисквитоша пухтам, саҳар хестам пухтам, аллакай соат 2 шидистай. насиб то бегаҳа тайёр мекунем ҳамаша. иншалло ки пага саҳарӣ бурда месупорем. якташ барои зудрӯза, якташ барои тӯй насиб боша ки хлон мебарем. ушама мебарем да тӯй. якташа тӯй, якташа зудрӯз. ҳамихеле ҷӯш дод омад. ма паст кардам плитара. ҳамихеле кофтан мегирем. ин ҷӯшида паридан мегирад дӯстони азиз. касе ки тайёр кардагӣ нестай. озинаи какао шуруъ об шудагӣ нестаем, ё об шаванд шоколади тайёр меша. дӯстони азиз, ина қариб ки тайёр шудаем. ранги шоколади молочный мешавад. баъд бо мемонем хунук мешавад. бо иққаи дига чӣ мешавад? ғавс хушур мешавад. ина худаш ғавс шудагӣ бо ягора ғавс мешавад. хеле кофтан мегирем, наместем. кофта местем ки начаспад. хай дар сковородка намечаспад, дар дига ашё боша мечаспад, месӯзад. инам хеле шоколад тайёр шуд. мегиремша ба ҳамин қувваи паст я 5 минути дига ҳамихеле мепазонем ки то ки бупазада. зарди тухме ки меандозем овқати амо овош бухор шуда бирава. дӯстони азиз, инами хеле шудай хай чимон шоколад мон камтараки дига ғавз шудай. анаку маскарама задагиам кати камтараки дига сукушони молоко. иро меандозам, тайёр мекунам. ба ҳатман ки дар шумо нишон метавам. ногуфта намонад, идовия ванилина меандозӣ барои буш. дӯстони азиз, инами хел крем тайёр шуд. кремон тайёр шуд. барои чӣ бисёртара? Барое ки торт калонай ҳозир тайёр карданда бо нишон метиҳем тона. дӯстони азизу меҳрубон, пеш аз ҳамин тортро нишон додан гуфтанем ки ҳамин тортро мо дар эфир кардем. кадоме ки дар эфир набуд, ина як торт. ин тортш аст бисквитни торт. тӯи муборак, як тӯи додармонай. иншолло ки пага бурда мерасонем. баъд ина хеле оро додем, оро торо хеле оро додемша. бисёре чиё бо менависанд ки тортора чӣ хеле заказ кунем, чанд сумия. дӯстони азиз, ҳамин фақат ман номер мемонам дар сообщества ё ки ина ози дар комментария закрепид мекунам. касе ки торт заказ карда ини сообщества реклама марҳамат карда нависед. ин тортмон бисквитни аст. килош боша 4400 буромад. ина ира килои торт 70 сомонай, фарқ надорад чӣ хел торт боша 70 сомон. баъдан ина торта заказ кардан я апаҷонам барои духтаршон ки мавлуда ном дора ва рӯзи зодрӯзуш табрик мекунем. рӯзи зодрӯзуш рӯзи душанбе ини ки мо пага бурда метиҳемша рӯзи якшанбе.
номаш Мавлуда ва Амина бошад, ҷияншай, барое ки ваям завқ карда ки номи маро бинависед болои торт. Инам хеле хай ин модари азизмон дар шаҳри дар ғарибияй барои чӣ кардан хушҳол кардани духтараш ҳамира заказ кардаг мо тайёр кардем. Иш 5-200 и прагай и тортмон вазбинтар мешавад нисбати бисквит. Барои мо ҳардуш якчинан ба размераш якчинан, лекин и вазбинтар шудагия. Барое ки моро гуфт 5 кило тайёр кунед. Хай тайёр кардем мо минус плюс ҳам хеле 5-200 тайёр шуд. Ҳеҷ гап надорад барои мо. Инам хеле хай баъд кремша ҳозир ман креми ами прагара мондагиам. Баъд як савол доданд ки кадом крем беҳтарай. Дӯстони азиз, ман аку опытный профессионал нестам тортпазидаву, лекин барои ҳами чӣ бугум ами рӯзе ки пухтагиам ака чӣ кардагиам ами креми беҳтарин барои ами бисквит ман қаймоқ истифода мебарам. Бениҳоят бамаззаи хушрӯй бисквита. Баъд барои чӣ бошад, барои медовӣ боша сметана беҳтарин аст. Сметана дропитатсия мекунад, хушрӯ мешавад барои медовӣ. Ана барои инаи прага боша, ҳоли як намуде ки дар аввал мондум, ҳамо беҳтарин аст дӯстони азиз. Ман ҳамеёро тайёр карда дидам. Барои чӣ боша, барои торти Наполеон боша, ба фикри ман заварной крем созай, лекин ман фақат истифода бурдам маска кати скушони молоко. Инам хеле хай дӯстони азиз, шумо баҳо битиҳед. Бо мепурсанд ки инаи ёра киҷо мегиред? Ёр мо ҳама Шайсатбарг мегирем дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтум. Баъд коробка ҳам хеле чизоро мепурсанд. Мо ҳама чизмо Шайсатбарг мегирем, намедонем дигар ҷора мо Корвона хушрӯ намедонем. Инаи шоколоди хай фаҳмидем шоколоди Каплия будай. Баъд ҳатман ки подписатсия кунед, лайк монед. Ма бисёр аҳамият медиҳем. 50% зиёди одамо таби подписка тамошо мекунанд. Хай ҳамат илтимос подписатсия кунед. Лайкам хеле тамошо карда гузашта наравед. Ҳам як лайка кабул монед. Ай шумо ҳеҷ намера як лайк мондан барои мо як кӯмак мешавад дӯстони азиз. Дар ҳамин ҷо боша видеоро ба поён мерасонам. То видеои оянда дар паноҳи Худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад. Хайр дӯстони азиз. Як бори дигар Мавлударо ба рӯзи зодрӯзаш табрик мекунем. Хато намекунам Мавлудара зодрӯз шаён, лекин Аминаам бинавис гуфта ки ба фикри ман хеле хайр дӯстони азиз.